Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои ҷон. Бисёр апа хоҳарон манда савол метиҳанд, ки апаҷон, камтар дар бораи худатон гап занед, мегӯянд. Ман дар як видеоям камтар дар бораи худам гап задагиам. Ба ҳар ҳол, боз ҳам гап мезанам. Ман якум бор Россия омадам, ба нияти хона омадам, кор кунӣ. Ба нияти хона омадам, 5 сол мешавад, ки дар ҳаминҷа ҳастам, чор панҷум солаш рафтестай. Ман то ҳол Тоҷикистон рафтагӣ нестам, ки то хона накунам, Худованд насиби хона кунад, ман баъд меравам гуфта, ба ҳамин ният омадагӣ будам, то ҳол рафтагӣ нестам. Чӣ тавре ки мебинед, ҳамроҳи кӯдаком дар ҳамин ҷоям. Падару модар ки надоштам, такя ба ҳеҷ кас надоштам, такябон надоштам, ки такя кунам. Ҳамаи умедам худам будам, ки барои фарзандонам ҳам падар бошам, ҳам модар, падару модари ҷасуру солим бошам бояд гуфта, худама бардам қапида, кор карда, сабр карда гаштам. Дар ҳамин ҷо ба ойликҳои кам кор кардам, дар сехҳо зиндагӣ кардам ҳамроҳи кӯдаком. Чӣ гуфтаниам, ки фақат сабр кардаму кор кардам, фақат сабр кардаму кор кардам, тамом. Мақсад, ки ягон вақт бекор нагаштам. Камам ки буд ойликом, кор мекардам, ҳамроҳи кӯдаком зиндагӣ мекардам. То ҳол нарафтам Тоҷикистон, ҳаминоя хӯронда ҳаминҷа гаштам. Иншоаллоҳ, Худо розӣ бошад, Худованд насиби хонамон кунад. Ҳаминҷа як бизнеси хурдакакам ки бошад, сохтам, ба ойликҳои кам ҷамъ карда, тина болои тин монда ҷамъ кардан осон набуд барои ман, лекин кардам. Алҳамдулилло, ки як бизнеси хурдакакам ки бошад, сохтам. Мақсад, дар ҳамин кафе, чӣ мегӯям, ба ҳунари дасти худам, ба ҳамин дастони худам меҳнат карда, мисол, хӯрокҳо мепазам, мисли гап, кор мекунам дар ҳамин кафе. Худо ба шукр, алҳамдулилло, ба ҳама шукр мекунам. Чӣ гуфтаниям? Фақат сабр кардӣ, меҳнат кардӣ, иншоаллоҳ, натиҷаша Худованд худаш метиҳад. Ман ҳамин кора кардам, тамом. Ҳамин қадар гап гуфтаниам тун, апаву хоҳарони азиз. Ягон кор осон нест, ба Худо, ки ягон кори рӯи дунё осон нест. Неким ки таваккал ба Аллоҳ карда, просто меҳнат мекунӣ, таваккал ба Худо мекунӣ, Худованд худаш натиҷаша, иншоаллоҳ, ки метиҳад. Ман гражданин нестам, ягон основание надоштам и надорамам, ки гражданин кунам. Хай, Худо хоста бошад, иншоаллоҳ, ки дар насибам бошад. Ман кӯшиш карда истодаам, ки рӯз ба рӯз як беҳбудӣ дар зиндагиам биёрам. Худованд ки дар насиби ман гардонда бошад, иншоаллоҳ, ки мешавад. Неким ки ман як зани танҳо як якбора ҳамаи ин корҳоя карда наметавонистам и наметавонамам. Ба ҳамин хотир, иншоаллоҳ, ки оҳиста оҳиста Худованд дар насибам гардонда бошад, мекунам и мешавад, иншоаллоҳ. Аз Худо боварӣ дорам. Аввалан тани сиҳат диҳад Худованд, фарзандонамо дар пушти паноҳаш нигаҳбон бошад. Осон нест, ки вақте ду кӯдаки майдая мегирӣ, мебиёӣ, ту на падар, на модар, на апа, на хоҳаре надорӣ, ки кӯдакҳои тура нигоҳу бин кунанд. Мисол, акаву дударе надорӣ, ки кӯдакҳои тура нест, мақсад, нигоҳ кунанд ягон касе, ки ту хотя бы буро як ҷойрави кор кунӣ, аз сар то бигония биёӣ, масалан, ҳам кор кунӣ, ҳам кӯдак бонӣ кунӣ, ҳам вообще душвор аст да, бовар кунед, беҳад душвор аст. Лекин Худо ба шукр, аз ин вазъиятҳо биромадам ман, алҳамдулилло. Бо сабр бошӣ, ҳамааш мешавад. Ҳаминашда бовар дорам, ба Худованди пок бовар дорам, тамом.